салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали оилавии мо. умедворам дар ин моҳи шарифи рамазон ҳама каса хуб ҳастед. чӣ хеле ки дида истодаед, пасудаҳои зебои ман омада расид. ду хел аст, набинед, аҷоиб, зебо ба фикри ман. ба фикри шумо чӣ? дар комментарияҳо нависед. барои ман ҳамин пасудаҳо хеле писанд омад. дар ин ҷо бошад бо ҳамроҳи шумо барои ифтор як намуд тупатунук тайёр мекунем. барои тупатунуки мо орд, об ва намак лозим аст. боз ҳам метавонед равған ҳамроҳ кунед. ордро низ метавонед кам ё зиёд гиред. дар ин ҷо ман 400 грамм орд, як қошуқча намак ва об гирифтам. чӣ хеле ки мебинед, анами хел хамирамонро тайёр мекунем. акнун чӣ хеле ки дида истодед, на ҳамон клёнкаи рӯи столи ман беҳад хира тофта истодааст дар пеши ин пасуда. худо хоҳад нав гирифтан дар кор. ана хамира тайёр кардам. маҳкам карда мемонам, камтаракак дам гирад. хамири мо ҳам дам гирифт. акнун гирифта ба зболачаҳои хурд хурд ҷудо мекунем. шумо метавонед ҳамин хел звола гирифта, зволаи калонро тунук карда, баъд бо ягон чизи гирд бурида пазед. ман бошам имрӯз ба зволачаҳои хурд ҷудо карда ҳар яктоашро тунук карда мекунам.
خیلی که میبینید من توپتونک ها رو قریب پخته تمام کردم. راستی من کمتر زولچه ها رو زیر پختم و کمتری دیگرش رو همین خیلی موندم. باز پگاه تونوک کرده میپزم. چند وقت که من توپتونک نپخته بودم بینید چخیل алубам баландӣ кардааст ки камтар как сурхтар шуд. توپتونکро бо алуби пасттар мепазанд. дар ин ҷо бошад камтаракак орзуқ пухтаниям. хамири орзуқро бисёриҳо медонанд, лекин боз ман хостам тарзи пухтани худамро нишон диҳам. барои хамири орзуқи мо 500 грамм орд, 1 қошуқчаи хурд намак, 1 қошуқ шакар, камтар ним қошуқча разрихли тел, равған ва сметана ё ин ки қаймоқ лозим аст. ана ҳамин хел хамирро тайёр мекунем. маҳсулотҳоро ҳамашро омехта карда хамири ман тайёр шуд. камтаракак мемонам хамир ки дам гирифт. боз мегирам тунук карда пар зада ба равған мепазам. вақти тунук кардан ва буридани орзуқро нагирифтам, барои он ки дер шуда истода буд. дар ин ҷо бошад дар алоби миёна орзуқҳоро пухта истодаам. дар дигар тараф бошад оши туруши бағелак ё ин ки оши буридаи бағелак карда истодам. ва чӣ хеле ки шумо медонед дар канали ман ин хел хӯрок ҳаст, барои ҳамин ман нишон надодам. орзуқҳоро низ ҳамаи хамирашро ман имрӯз намепазам. нисфашро мепазам ва нисфи дигарашро барои пагоҳ мемонам. раҳмат духтаро ки моро тамошо мекунед, моро дастгирӣ мекунед, лайк мегузоред ва суханҳои нағз менависед. аз ҳоли мо пурсон мешавед. худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. бо дастгирии шумо сабшества ва эфири ман кушода шуд. худо ба шукр. ва ба он касоне ки обуна нашуданд ба канали мо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки обуна шаванд. ва агар видеоҳои мо ба шумо писанд ояд, лайк ва комментария гузоред ва ба ёру дӯстонатон поделитсия кунед. орзуқҳорам пухта шудам ва дастархонро низ тез рост кардам. рости гап қариб дер шуда буд вақти шом. ногуфта намонад духтарҳо, вақте ки тупатунукро мепазем, албатта ба даруни салафан гирифта ба ягон чизи гарм печонда мемонем, то ин ки мулоимтар шавад. боз ҳам хӯрок ҳам пухт, ҳама чиз тайёр шуд. набинед, худо хоҳад акнун вақти ифтор шуд. ба мо иштиҳои том ва ба ҳама рӯзадорон низ иштиҳои том хоҳонам. дар ин ҷо бошад барои саҳархӯрӣ ош тайёр карда истодаам. чӣ хеле ки мебинед оши ман ҳам тайёр шуд. ҳозир дастархонро рост мекунам. дастархонро рост кардам ва ошро ҳам бардоштам. акнун саҳархӯрӣ мекунем. хайр, дар паноҳи худо бошед.